салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. Эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай ва эҳтиромона хоҳиш мекунем навора поделитсия кунед. Касоне ки хонаи заминӣ фурӯшӣ доранд ё квартира ё мошин доранд, рақамҳоро дар экран мешаванд, бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. Ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, политехникум, назди бозорчаи Мадад, запчаст бозор ҷойгир мебошад. Масоҳати замин 3 сотиқи замин дорад, 7 ҳуҷра мебошад, 2 ҳаммом ва 2 ҳоҷатхона мебошад. таъмираш миёна мебошад. Об, свет ҳамаш 100% астак. Нархаш бо маслиҳат мебошад. Харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экрананд. Занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, назди масҷиди Муфтӣ. Духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 40 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ боз савдо мешавад. Об, свет доимӣ ҳастак, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. чӣ гуна ки дар сурат мебинед, ҳамиқа ремонт дорад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, 14 микрорайон. якхонага квартира дар 9 этаж қарор дорад, 44 метр квадрат мебошад. мешавад ки духонагаш кунанд ва боз балконам дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 153 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. квартира ремонти хуб дорад, фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дом лифтам дорад, 9 этажа мебошад. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, назди кафе Гулҷаҳон, 10 микрорайон, назди Садиқи 7. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 33 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 125 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% ҳаст, мега соҳиби хона, ва боз ремонти хубам дорад, фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, сайри роҳи Калон, 6 сотиқ замин, 5 дархона. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. об, свет дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ боз савдо мешавад. хона айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Маяковский, доми нави 5 этажа мебошад. якхонага квартира қарор дорад дар 4 этаж, 48 метр квадрат мебошад. хона дар сайри роҳи Калон мебошад. ремонти нав дорад. бо чизу чорааш хона фурӯхта мешавад. бо нархи 460 000 сомонӣ боз савдо мешавад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. хона ягон проблема надорад, фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. худованд аз ҳар як кадоми шумо розӣ бошад. аллоҳи меҳрубон нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад. боқӣ дар амони аллоҳ бошед.